салом бачагои тоҷик, ба ҳамаи бачаҳо салом. Бо шумо Набиҷон Юсупов мебошад ва имрӯз ман дар 4 май ба шумо прогнози дастаи футболи Барселона ва Селта мегузарад ки рӯзи 4 май чӣ хеле ки мебинед дӯстони азиз. Селта ин ҳам командаи бисёр аҷиб аст ва Барселона хай ба командаи Барселона ин бар намегардад, вале чӣ хеле ки мебинед 22 декабр соли 2018 инҳо последний раз бозӣ кардагиҳошон Барселона 2-0 бурида буд. Вале дар ин нигоҳ намекунем ки 8 апрел бозӣ кардан, боз инҷа бинед ки ничия шуданд 2-2, вале 12 январ 2018 5-0. хай 2-2 шудагист, ин случайно шудагӣ ничия, ин дигар хел такрор намешавад. Барселона мезанад инам чӣ хеле ки дидед Ливерпул 3-0 шид. и Селта дар пеши Барселона ҳеҷ гапе надорад. Дӯстони азиз, чӣ хеле ки ман мегӯям бода шумо, ман коротки мегӯм ки ба шумо агар ставка монданӣ хостед ва метавонед смело ба да Барселона монед. Барселона тотал 2 больше, тотал 2 больше или 1,5 больше, фарқ надорад. хай коэффициенти вай камтар паст, 1,5 хай ами 2 монед мешавад, чиба ки ино смело мезананд. Барселона хай дар ҳол ки меҳмон ҳаст ба Селта, лекин ман боварӣ дорам ки Барселона мезанад. дар победи Барселона мемонем ва тотал больше 1,5. ана хел дӯстони азиз, лайк монед, подписатсия кунед, дар комментария навишед ҳатман.